салом духтаро. имрӯза маълумот оид ба бемориҳои чашм. мо дар замонаи қарор дорем ки ҳамагӣ аз техника ва технологияҳои нав иборатанд. яъне асри 21-ро низ асри технологияҳои нав номгузорӣ карданд. будани техникаву технологияҳои нав хуб аст. чаро? чунки инсоният ҳамаи корҳояшро дар ин шоби рӯзҳо бо телефону компютерҳо ба итмом мерасонад. вале аз ҷиҳати дигар телефонҳои мобилӣ ва компютерҳои замонавӣ ба чашмони мо зарар доранд. яъне ки оҳиста оҳиста ба хирашавии чашмони мо оварда мерасонанд. дар ин шоби рӯзҳо ба ин беморӣ бисёртар ҷавонон наврасон гирифторанд, чунки аз ҳама зиёдтар онҳо телефон ва компютерҳоро истифода мебаранд. мувофиқи тадқиқоти олимони рӯи дунё, инсоният 90% маълумотҳои гирду атрофашро бо чашмонаш мебинад. пас чашмони худро эҳтиёт кунед, чунки аз ҳама узви асосии инсон ин чашмонаш мебошад. ба шумо ман тавсия медиҳам атоми айлютеин аз компания атомиро. хавотир нашавед, метавонед бинед ки дар составаш чист, яъне ки 100% аз меваҳо ва маҳсулотҳои табиӣ истифода шудааст. шумо метавонед аз атоми айлютеин истифода бурда бо бемории чашми худ хайру хуш кунед. агар ба шумо ин биологически активная добавка лозим бошад ё ин ки шумо ба бемории чашм гирифтор бошед, метавонед ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед, дар компания атоми регистратсия шуда аз ин маҳсулот харидорӣ кунед. то наворҳои оянда ба ҳамаи шумо рӯзи хушу пурбаракат хоҳонам. کجا دیدی باغی بخیل سبزیده است کجا دیدی بختی بخیل خندیده است کجا دیدی مالی بخیل افزوده است کجا دیدی حالی بخیل شاد شده است کجا دیدی مالی بخیل افزوده است کجا دیدی حالی بخیل شاد شده است